салом алейкум тамошобинони азиз, подписчикои меҳрубони ма, ҳамаи шуморо ба командаи худам, ба командаи Ширинмоҳҷон ба кор даъват мекунам. Ширинмоҳҷон дасти рости ман бигем, менеҷери маҳан, беҳад духтари активниан, ҳама вақт дастгирӣ мекунанд, новобастаки кӯдаки майда доранд, кор мекунанд, дастёри шавҳаршонанд, боз дар командаи мо активни шуда кор мекунанд. Миллионери командаи маҳанд, серебряни директори компанияи Фаберликан, маошҳои калон мегиранд, зиёдаи 8-9 ҳазор сомон маош мегиранд. Ҳамаи шуморо ба командаи Ширинмоҳҷон ба кор даъват мекунам. Албатта шумо промоида командаи ма меғалтед, барои ки Ширинмоҳ духтараки командаи май, ма директори шумо мешавам, Ширинмоҳ наставники шумо. муроҷиат кунед ва соли оянда худо кунад ки дар анамин ресторани зебои Якасарой ҳамроҳии шумо шинос шуда якҷоя суҳбати дӯстон кунем.